дар маросими тантанавӣ раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода генерал-полковники милитсия Рустам Назарзода, директори намояндагии Бонки Осиёи Рушд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хонум Шани Кембел, роҳбарон ва намояндагони созмонҳои байналмилалие ки дар кишвари мо фаъолият мекунанд, ширкат варзиданд. Системаи нав бо марзи Афғонистон гузашта то ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон, инчунин тариқи марз бо вилояти Сурхандарёи Ҷумҳурии Ӯзбекистон мегузарад. Системаи пешина то ноҳияи Рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки аз сирена ва алоқаи радиоӣ иборат буд, гузошта шуда буд. Таҷҳизоти нав аз системаи интиқоли маълумотҳои моҳворавӣ, системаи пешгӯӣ, назорат ва огоҳкунанда иборат аст. ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳифз намудани аҳолӣ ва ҳудуд ва махсусан таъмин намудани бехатарӣ дар кӯли Сарез бо тамоми созмонҳои бонуфуз низ ҳамона кор идома дорад. Дар якҷоягӣ бо Бонки Рушди Осиё лоиҳаи роҳандозӣ карда истодааст ки имконият медиҳад барои харидории таҷҳизот ва барои муайян намудани он ҳодисаҳои табиӣ ки дар кӯли Сарез рух медиҳад ва аз он ҷумла пешгирӣ намудани онҳо. Ва дар ин чорабинӣ ки имрӯз баргузор гашт, бори дигар таҷҳизоте ки харидорӣ гашт ва насб мегардад, имконият медиҳад ки аз он ҳодисаҳое ки рух медиҳад онро пешгирӣ намоянд ва аз ҳама муҳимаш назорат баранд. раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода маросимро ифтитоҳ намуда ба Бонки Осиёи Рушд ва дигар шарикони байналмилалӣ барои ҳамкориҳо изҳори сипос намуда таъкид намуд ки системаи нави насбшуда ҳатто хурдтарин тағйиротро тариқи моҳвора интиқол медиҳад ва имкон медиҳад ки вазъи кул беҳтар омӯхта шуда бо ҳамин тариқ бехатарии аҳолиро дар сурати рӯй додани офати табиӣ таъмин карда тавонад. Дар навбати худ хонум Шани Кембел аҳамияти татбиқи ин лоиҳаро қайд намуда омодагии Бонки Осиёи Рушдро барои идомаи ҳамкорӣ дар оянда тасдиқ кард. Дар анҷоми қисми расмӣ муаррифии имконоти системаи нави мониторинг ва огоҳии қаблӣ дар кӯли Сарез сурат гирифт. ҷаноби Рассел Боулс, мушовири байналмилалии лоиҳаи идоракунии хавфи офатҳои табиӣ, имконоти системаи навро тариқи интернет намоиш дода ва ба саволҳо посух дод.